ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ. дӯстон, имрӯз 3 декабри соли 2025 навор кардам бари шумо 1000 рубл баробар бар 117 сомона 34 дирам. дӯстон ва меҳмонони гиромӣ ва шахсоне ки нав омадаед, хоҳишманд ҳастам ҳатман лайк ва обуна шидана чикор кунед бардорҷоно, фаромӯш накунед ки шуморо имрӯз бардоро мақсадҳои олӣ ҳамаи шуморо бардоро мунтазирае ки дар навори имрӯза ман мегзарам. дӯстон, ҳатман барои реклама кардан муроҷиат кунед. хона бошад, мошин бошад, замин бошад, техникаҳо фарқ надорад. канали Авто ТВ дар хизмати шумо аст. подписчико, қисса кӯтоҳ, мақсада олӣ мекунем. дӯстон, тамошо кунед аз аввал то охир навора. бениҳоят навори зебо мегзарам. эълони аввал мегзарем. дар эълони аввал чӣ аст? шахсоне ки аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Исмоили Сони дар назди кӯли Душанбе дар маҳаллаи Ҷангалак ки маршруткаҳои 26-27 канечкашона бардоро, инам хе як хонаи бениҳоят зебо шуморо мунтазирай. инаҷош боша бардоро кухни шая ана ҳоҷатхона дар и тараф, дегдонхонаву алохона ина и тараф дай. ҳозир бардорои азиз ба қисмати дарунии хона ҳам мегзарем. хитон навора тамошо кунед. яҷа дегдонхонае дӯстон, нонҳои очагӣ мепазен. аз канечкаи маршруткаҳои 26-27 800 метр дуртарак то хонаҳай. ин хона бардоро хонаҳои Нагорния, ира фаромӯш накунед. хоб чорум кӯча мешава агар хато накунем. 3 ҳуҷра дорад плюс и дар дарун як ҳамом. 3 ҳуҷра дар дарун як ҳамом ана дар чорум кӯча. 3 сотихи дигар бардорои азиз замин дорад. бениҳоят акамон шахси хуб аст, яъне ки хишрак қаттон муомилаи бениҳоят нағз мекунад. ира фаромӯш накунед дӯстон. ана бобомон ами хонара ҳозирашта 470 000 сомонӣ гуфтагиай. конкретни агар харидорҳо бошад, харидорое ки мақсад дар ҳақиқат ҳастен ки аз Душанбе соҳиби сехонага бошам бигӯя бардорҷон, ина марҳамат 470 000 нарх муомилаи хуб аз номи канали ман, аз номи канали Авто ТВ ҳатман занг бизанед. рақамҳои TCL 937 04 0022 ва плюс 7 926 933 0349 ватсап дорад. рақамҳои дастии TCL-да марҳамат метавонед занг бизанед ё ин ки дар ватсап ака ҳозирак муроҷиат кунед. хона медорем бардор азиз, калидор бошад 1.5 ба 7 аст дарозиш, яъне ки дар амҷа 3 дар хона, 1 тайгар ҳамом астай. хона 3 ба 4, зал бошад 4 ба 6. дигар чиш монда гуфта бардор. боқи маълумот хоҳишмандам аз наздик суҳбат кунед. эълони сеюм дӯстон, шуморо яъне ки мақсадҳои олии гуфтагимон ана ҳамин аст бардорҷонон, фаромӯш накунед. акатунай, додартунай, бародартунай касе ҳаст нест бихоҳад ки мағозаи тайёр бихара ки айни ҳол дарунаш холиай бардорҷонон. бизнесмено амакӣ дорен, таға дорен, ҳамин видеоро бардорои азиз падалитсия кунед то ки бибина. барои бизнес кардантон, барои хитона метавонед ки дар ошонаи DM бестен. ана ин мағоза детажай падвалш хати ҳисоб кунед агар бардоро ба сокилиш, яъне ки 3 этаж мешавад. дар иҷа бисёр корро кардан мумкинай. метавонед ки зал бикушоед, метавонед ки мағозаи хӯрокворӣ кунед, чизе ки мехоҳед мақсад ба таби дилтон бошад дар ҳаминҷа метавонед ки бикунед бардоро. нарх ҳам бале бардоро конкретни нархай 135 000 доллар сомонӣ нест. фаромӯш накунед, назди бизнесменода и капек места. медонам баъзе аз бардоротон, акаотон, додаротон мақсад ки доранд мераса зуршон. ина дар сентри Конибодом аст. қубодиён гуфтем бардорҷонон. фаромӯш накунед, ҳатман бениҳоят ҷои хубда қарор дорад. дигари эълон мегзарем. хонаи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Ҳисор, деҳаи уртабуз буда, шахсони мукаммал бардорҷонон. акнун бибинед хитонхонара. аз сабабе ки мақсад суратҳои дарунаш нест, беруниша нишонтон метем. 200 000 сомонӣ 2 ҳуҷраага
50 метри квадратӣ. оли шуморо хонаҳои бениҳоят хуб ва зебо дар пеш мунтазирай. хоҳишманд ҳастам навора нагзаронда хашрак тамошо кунед. рақамҳои 005 77 боз 77 62 маромад занг бизанед. дар 50 метри квадратӣ 2 ҳуҷра рақамон сохтагӣ. боқӣ маълумот хоҳишмандам занг зада пурсон шавед. 3.5 сотиқ замин дора, анаира фаромӯш накунед бадро. эълони чорум мегзарем. шахсоне ки аз шаҳри Конибодом аз болои гаи касе ки хонахар бошад 5 комната гаи бача шутка нест 7 сотиқ замин дора плюс и бинеи хонара ҳолат часастан шахтон баҳо бутен 5 ҳуҷра 7 сотиқ замин бо нархи 380 000 сомонӣ дар баҳор сурат гирифтаган. рости гап бениҳоят зебо ба назар мерасад. даруну берун ремонташ аллакай ба хизи шумо маълум. ремонташ бардоро 85% ремонташ бучидагай. чиз ба чашм расида исои айни ҳол бардоро хонаи истиқоматӣ хушрак метавонед ки бадроин зиндагӣ кунед. рақамҳои 4 та 0 50 378 4 та 0 50 378 маромад занг бизанед. панҷумин эълон мегзарем дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам. ҳамин хонаҳое ки гуфтесам ана мушкилӣ нест масъалаи обошон. хонаҳое ки дар душанбе будан бардоро гуфта гузаштам ҳатман обу свет вая мушкил нест. 24 соатай да гапам ҳатто гарантия метавон бардоро. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дар дачаи ветеранов қарор дорад. айни ҳол 3 ҳуҷра 2 сотиқ замин дорад. дар 200 метри квадратӣ инами 3 комнатаро бардорҷонои ман сохтагӣ аст. акамон нархша 20 000 сомонӣ кам 500 000 сомонӣ мега. рақамҳои 3 та 0 990 918 охираш 3 та 0 99 00 18 дасти ватсап яка муроҷиат кунед. хуб назди заправкаи 3 та 7 дай агар ки бисёр нафаҳмида бошем бардоҷон. шашмин эълон мегзарем дӯстон. бениҳоят хонаи зебо шуморо мунтазирай. лайк ва ҳатман обуна шидан фаромӯш накунед. и хонара бин бародарҷон. и кату кутабиту боарка агар сум надорам. дар шаҳри Кӯлоб аст. дар кӯчаи Суғдиён қарор дорад. 4 ҳуҷра ва дарҳои 3 сотиқи дигар замин ана ба ту бардар хонаву ана дар 450 000 нархи анами хонаи 4 ҳуҷрага 3 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб дар кӯчаи Суғдиён ҷойгир аст бардоро. аз 4 ҳуҷра иборат таъмири бениҳоят зур. веранти равшан кардагай ҳамоми русӣ ном пас хонаи калон дорад плюс и ана боз чӣ монд об ҳастай бардоро. ана 4 тоннага танкери об меган яъне ки амо бучкаи оби 4 тоннага ҳастай 3 ҳуҷра бо падвал дора. дигар чӣ тон мефар бардоро азиз. ҳолат ҳамин састе ҳамин хел боқӣ маълумот аз худ яка хоҳишманд ҳастам занг зада пурсон шавед. 7 миллион мегзарем. шероинар бардорои Кӯлобӣ буда дар 150 метри квадратӣ акамон 4 ҳуҷра сохтагиай 5 сотиқ замин дора плюс и бинед ки дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Обшорон анами хона аст. 450 000 нарх дорад. рақамҳои 006 99 02 99 занг бизанед. дар шаҳри Кӯлоб 4 ҳуҷраи намхелӣ гуфти одам ки бародарҷон бақагиай. таъмираш бениҳоят зебо. боарка агар хубӣ дора боз. хубиш дар чӣ бошад гуфта агар интерес кунед бо хонаи 2 ҳуҷрагаи сексия яъне ки иваз кардан ҳам мумкин ай. инай хелӣ бардоро бо шарту шароит ҳам дора. шахсоне ки бемории дил дорен дар сексия агар дилтон баҷиқа бемори дилдоштагиҳо метавонед ки ба заминӣ бигзаред. эълони 8 мегзарем бардор азиз. эълони 8 хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Руғуниё хона дар поёнтар сохтагиай дарвоза дар боло чӣ хеле ки мошина мондагиай акамо хитон диден. ҳозир бо иҷода бародар азиз намоён мешавад яъне анаоҷода мошин аст. 6 сотиқ 4 ҳуҷра дар 60 квадрат сохтагиай
рақамҳои 883 96 48 48 дасти ватсап якада метавонед ки муроҷиат кунед. замини 6 сотиқаи худаш бошад 4 комната дорад. об ва барқ ҳастай, ҳуҷҷатҳо техпаспорт ҳастай, фурӯши яъне сирожния мегӯякама. эълони наҳам мегзарем. бардори азиз, подписчикои муҳтарам, дар маҳаллаи Чаманзор ва касоне ки хонахар бошад, ин дар шаҳри Кӯлоб айниҳол қарор дорад. 8 сотиқ 5 ҳуҷра дар 150 метри квадратиш сохтагиҳай. масоати ами квадрати ами хона, яъне масоаташ 8 сотиқ замин обшиш бигирем. хоб бо таъмири нави замонавӣ кардагиҳай. шарт несте ки ман акбардоро ҳама ира ба шумо таъриф кунам. биёма бугум бигзарам ба худи шумо маълум. аз мо гузоштани ами расмҳо аз шумо дидан ва як молу хуб ба худатон гирифтан. шумо чӣ вазифа дорем бардоро дар канали мо меоед? ҳатман обуна ва лайкҳоро фаромӯш накунед. тамом. то ҳадди имкон бошад хонаҳои зебо анамихел равон карда мегӯем бардоро. 10 эълон мегзарем. шахсоне ки дар ноҳияи Данғара айни ҳол қарор дорад, дар деҳаи Каромат, агар бигем номи пештараш, яъне ки номи аввалаш бардоро Этарқа мега, номи аввалаш деҳаи Каромат, номи пешина Этарқа. 4 ҳуҷра дорад. 180 метри квадратида 4 комнатара сохтагиҳай. ҳолат састани бениҳоят зебо ва дорои 8 сотиқи дигар замин бо нархи 355 000 сомонӣ. хай боз бардора ака брен ана дай нарх нататон рара метан мехизен миим бо. рақамҳои 103 70 25 25 ҳам ватсап ва ҳам дасти якада. чикор кунем бардор азиз ва подписчикои муҳтарам, метавонед ки муроҷиат кунед. дар наздикиш мактабам аст, медбунгам аст, обам астай. хоҳишманд ҳастем. фаромӯш накунед обуна ва лайк гузоштана. ҳатман барои реклама кардан дӯстон метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. анам хел наворҳои зебо насиб бошад дар наворҳои баъди шуморо мунтазирай. ба шумо ман ташаккур мегӯям. маро қадр мекунед. мо меҳнат мекунем бардоро, меҳнатҳои моро қадр мекунед. лайк ва обуна шудана фаромӯш карда бошем бардорҷонам, фаромӯш накунед. мо дар хизмат шумоем. боқӣ дар паноҳи худо бошед. то наворҳои оянда худо ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо.